дар Хатлон, вилояти аграрии Тоҷикистон, меваю сабзавот фаровон шудааст. дар ин бора аз идораи кишоварзии вилояти Хатлон хабар доданд, вале на ҳамаи кишоварзон имкони содирот ба хориҷаро доранд. кишоварзоне ки ба сифати маҳсулот аҳамият медиҳанд, маҳсулоташон фаротар аз бозорҳои Русия ба Аврупо низ бурда мешавад. ҳомидҷон аҳмадов, кишоварзи собиқадор дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, дар беш аз 15 гектар замини кишти полезӣ дорад, ки ҳоло ба содироти он оғоз кардааст. ӯ гуфт, ки барои роҳ пайдо кардан ба бозори хориҷӣ маҳсулот бояд сифати хуб дошта бошад ва ба талабот ҷавоб диҳад. барои ин аз усули нави кишту парвариш кор мегирад. бо усули обёрии қатрагӣ, парвариши тарбузи барвақтӣ якчанд пешравӣ дорад, ки аз ҷиҳати экологӣ ин маҳсулотҳо ҳам тоза мебошанд, ки ниҳоят нуриҳои минералӣ кам масраф шуда мешавад ва барои содирот мутобиқ мебошанд. дар хоҷагии деҳқоние ки ҳомидҷон аҳмадов мудирият мекунад, болои ҳар донаи тарбузро мепӯшонанд, онро аз нури офтоб нигоҳ медоранд, коре ки на ҳамаи кишоварзон анҷом медиҳанд. дар ин нуқтаи банду басти тарбуз занони маҳаллӣ кор мекунанд. баъди тоза кардан ва дар қутиҳо гирифтан, ҷараёни содирот оғоз мешавад. қарор аст ин маҳсулот ба Русия, Белорус ва бозорҳои Аврупо бурда шавад. дар ин замини кишоварзӣ дар минтақаи дигари водии Вахш кишоварзон ба шеваи қадима кор мекунанд, ҳарчанд онҳо ба бозорҳои хориҷӣ роҳ надоранд, вале маҳсулоти бозорҳои минтақаро таъмин мекунанд. ҳосило мане ки дидестин ҳам хел ҳосил шид. имсол обу ҳаво камтар салқин омад, барои ман дертар шид тарбуз. хай худо ба шукр, ҳамиқаш тонистем кадестем. хай худо ба шукр. кишоварзон мегӯянд, ки агар онҳо мустақиман имкони содирот ба хориҷаро пайдо мекарданд, даромади хуб мегиранд. барои содирот маҳсулот бояд сифати хуб дошта бошад, ки шарикони тиҷоратӣ пайдо шаванд. аксар кишоварзон бо шеваи қадима кор мекунанд, ки маҳсулоташон дар бозорҳои дохилӣ фурӯхта мешавад. иншолло насиб боша, ягон 50 000 сомона буроварда ягон фоида кинем, аки аниқ намедонем чанқа фоида кинем, аки фоида накинем чикор мекунем ира корида. ҳоло як тарбуз дар назди замини деҳқонии водии Вахш аз 7 то 20 сомонӣ арзиш дорад, вале тоҷирон онро ба масофаи бурдаашон ҳисоб карда нархгузорӣ мекунанд. ин 17 сомон гирифтем, насиб 25-23 ам хел мефурӯшем. насиб кадаги боша. масъулини бахши кишоварзӣ дар Хатлон мегӯянд, ки агарчи ҳавои аввали баҳор сард буд, вале маҳсулоти кишоварзӣ ҳосили хуб дорад. кишоварзон мегӯянд, ки маҳсулоти онҳоро миёнравҳо харидорӣ карда аз тариқи Узбекистон ба хориҷ аз кишвар мебароранд. тибқи омори расмӣ, аз аввали моҳи июн аз вилояти Хатлон ҳудуди 300 000 тонна маҳсулоти кишоварзӣ, тарбузу харбуза, зардолии олу ба бозорҳои Русия, Қазоқистон ва Аврупо содир шудааст. маълум нест, ки ин омор назар ба соли гузашта зиёд аст ё кам.